Ҷон ба қурбони ту эй меҳани хунин кафанам, буди байтушшарафам, гаштаи байтулҳазанам. Душманат чор тараф аҷнабию хонагианд, тани танҳо ба чӣ нерӯ сафи аъдо шиканам. Дӯст душман насақу душмани ту дӯст намост, рост гӯям бипаронанд зи чашму даҳанам. Тоҷикам дар ватани хеш чаро муттаҳам аст, ё хато рафта ба тоҷик таваллуд шуданам. Ҳама халқони дигар анҷуман оростаанд, дар Самарқанд нашуд сохта ним анҷуманам. Гуфт алломаи Иқбол ки бархез зи хоб, буздиле гуфт фалонист мухотаб на манам. Он яке дар хуми тилло сари худ кард фурӯ, дигаре гуфт биё маҳваши симин зақанам. Он яке гуфт ғами гову бузу бузғола, дигаре гуфт ғами хонаву фарзанду занам. Домани кӯҳ гирифтему думи маркаби хеш, рафт аз даст ҳама домани дашту даманам. Ай Хуросон ту бигӯ соҳати Эронвич ку, ман аз ин фоҷиа чун шиква ба Яздон накунам. Ку дигар шаъшаъаи донишу фарҳанги бузург, ку дигар карру фару наъраи ғулғулфиканам. Рӯзу шаб аз ғами ту гирякунон месӯзам, ту ба хун ғарқаю ман ғарқи малолу меҳанам. Гиряи ман на аз он аст ки даргоҳам сӯхт, ҳам на зон аст ки шуд сӯхта боғу чаманам. Гиряи ман на аз он аст ки бечора шудам, ҳам на зон аст ки фарсуда бувад пираҳанам. Гирям аз он ки туро ҳукм ба куштан карданд, эй ту ҳам появу ҳам мояи инсон буданам. Гирям аз он ки зибунмояи ин қисмати талх, ман сухан гӯям агар нест касе ҳамсуханам. Гирям аз он ки ба жарфои чунин фоҷиае нашавад хира кас аз ҳамнасабу ҳамватанам. Гирям аз он ки дусе бетарафи бешарафи ба сарам санг биборанд ки ман дам назанам. Гирям аз он ки ту танҳоеву ман танҳотар, ватанам, о ватанам, о ватанам, о ватанам.